Гуфтасам, ман ба худо мардак бор мегум. Мардак бор мегум ки ман ба худо мардак бор мегум ки ҳамун Аббоси Реватия. Интервью муфассал доиди интервюи Ревади Муборизмону бо Абдурозиқи Панҷакентӣ. Аббоси Реватия ман ҳамин дар ҳамун номбозор хондаиста будем ки яке пеш ма гузашт, қатиш салом кардем, тамом. Вообще қати ягон байт байт хондаги нест ки якум я ҳамҷо ба якум бор дидем. Бо инҷа видео ба гуфтаиста ки э мо қати Абдурозиқ 50 сум кор мекунем, 30 сум ша ман мегирифтем, 20 сум ша вай. Барои чӣ вай 30 сум мегирифти шумо? Ман охи ягон сум кор кардаги нест ки бигирам. Имрӯз ки хеле машҳур шудӣ, имрӯз ки киса пур аз пул шуд, имрӯз ки аз лиҳози иқтисодӣ худо як шахси чӣ гӯям комил ҳис мекунӣ, ёди дӯсто, ёди худоро намекунӣ ба? Ака ба худо ма якум бор дидем, дуюм бор дидастимш, тамом. Бозорда барои 20 сомон рӯз дароз. Ага як ҳафтон бигӯм, ага ман қатиаму як байт хонда бошам, ман любой чи як байт хонда бошам. Аки якта хондаги нест. Дӯстои ҷонӣ ки вообще ягон бозорда рӯзои хунукида қатӣ туш мешитан, суруд мехонанд, менавохт бечора мардак. Ман хоҳиш мекунам, ман хоҳиш мекунам, ҳамон одам мешиносӣ ё не дар он? Не. Чӣ хел намешиносӣ? Аббоси Реватӣ ки? Кия ӯ? Намешиносам ва кия? Ҳамин вақте ки одамо машҳур мешаванд, вақте ки одамо дӯстора фаромӯш мекунанд. Ҳозир як хӯроки шоми ту чанд сум мешавад? Намедонам чанд сум мешавад. Барои чӣ намедонӣ? Барое ки ранги пештара 50 сум кор наметавонед каса тақсим кунед. 20 сум шад. Акай Мубориз ба худо мегирифти вай чӣ ягон вай менавохт даҳам болошта. Ака ягон бор навохта, ба номи Алло ягон бор навохта нест ягон чи. Ман ҳамун раз кам ҳамин салом кардагим, тамом қатиш шад. Пеша ҳар рӯз корда мемонед, салом мекунӣ, баъд корро сар мекунӣ. Ба худо як бор дидагим, як борш дидагим ҳамин. Илтимос, Абдурозиқ. Ба номи Алло як борш дидагим, тамом. Як бор дидагим қатиш. Ин то як андоза кӯрнамакӣ. Ҳади ин ҳамон одам кати мешитетон якҷоя я нона тақсим ки мехӯред, я 50 сума хай ба пурагӣ баробар набида як каса 30 сум ваю нисбати ноақӣ кардагия ку 60 ба 40 гирифта. Охи ӯро ман охи ягон бор ман қатӣ пул мул кор кардаги нест. Охи одам нахоям мардак калон дурӯғ буга. Хай мумкин дурӯғ буга. Чӣ ба? Чӣ фоида? Барое ки дурӯғ мегӯяд, любой кас барои хайпа мегӯяд, любой чи. Одам хайпа мефаҳмад чи? Ҳо, мефаҳмад. Аз куҷо мефаҳмад? Ҳозир агар як гӯш кунед, ҳозир ютуб медонад Абдураззоқ наси сурати ман мондаги дарунашда ким кадом гудак бозӣ дорад. Барои ҳамун шуда гирифта ҳамин хайп кара. Тагаре нагоз гуфтунам ту ки. Ака ба майли майли хай майли. Имрӯз Аббоси Реватӣ баъзе дӯстое ки он давраҳода номбозори Панҷакент давра буданд, ҳамашонро фаромӯш кардем. Ихе намешавад одам. Вақтам камтарга машҳур шавам, моро фаромӯш мекунад. Ва агар Мубориз қати барон қати будем, мегӯяд не. Акай Мубориз, ман ба худо моро намешиносам. Як бор намешиносӣ одам. Хай куя бай чап гӯ? Намедонам бай гӯ. Медонӣ, медонӣ. Ҳамон бозор дар ном дар ҷабет некардем. Ба номи Аллоҳ қати ман аби пул мул вообще ягон чи ягон чи кардаги нест ту ман қати ба худо. Хай майли майли тамом тамом. Як рӯз Панҷакент мебарам, то он бипурсем ки Абдурозиқ қати Аббос ягон бор хондаги аст. Агар ҳақ гӯям чи? Агар ҳақ гӯяд ман чанд сума ки бихоҳам метавонам то чи вай кунӣ. Ин молу пули зиёд ҳар одам бардошт намекунад. Агар Борис ба худо пул мул мада вай гап не пул мул не ман акун чӣ зур омада ман дурӯғ бигӯм. Як шеър ба ёдам омад. Чӣ зур омада ман дурӯғ бигӯм? Тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, на ҳамин либоси зебост нишони одамият. Пула дидӣ фаромӯш кардӣ дӯстора. Охи одаме ки намешиносӣ чӣ хел фаромӯш? Аббоси Реватия намешиносӣ? Мо мешиносем. Як бор ҳамин хел дидагимаш, ҳамин хел Чӣ хел гастрол кардем дар пеши номбозор, консерт додагем. Ба номи Аллоҳ ранги як рӯз консерти 7 соата. Ба номи Аллоҳ ранги як мухлиси мебия хай салом мекунам, мегзарам меравам. Ана ҳамин хела дидагимаш ма. Реклама мезадем. Мухлиси ту буд ё ту мухлиси Аббос? Ӯ мухлиси ман буд. Чӣ ту чун мухлис набошӣ? Ман ӯро як бор дидагим ки таги майкаи кабутак омадам ки пеш ман. Ӯ чун ту майкаи кабутак доштӣ, шапкаи человек паук. Ака. Ӯ костюми золотистый дошт, гӯяд то. Баста? Соати калкулятор дор. Ака. Имрӯзи хеле чизои хеле. Ман ӯро намешиносам, намешиносам. Имрӯзи хеле чизои Гуччи пучи мепӯшӣ. Охи ман ӯро намешиносам. Я бе 400 сомон. 400 сом. Мега ку 20 сумаша мехӯрдам мега. Значит 10 сумша ту мехӯрд 10 сумша вай. Чӣ мехӯрд? Не, вай 20 сумша мехӯрдай. 20 сумша гуфта. Як гаптон бугум. Як гаптон бугум. Ага ӯ мардак бури. Ага ӯ да як рӯз 50 сум кор кунам, ман да як рӯз ками камаш 100 сум кор мекардам. Ками камаш. Баъд чӣ ба ӯро 50 сум медодем? Баъд боз ӯро ман намешиносам, ӯ дурӯға мега. Ман хун пули ки кор мекардам. Ман менавохтам, гуфт як суруд. Гӯш кунед. Як суруд Абдурозиқ мехонд, як суруд ман мехондам. Тамом, гӯш кунед. Ман вақте ки мерафтам бозор, сета охраник доштам. Ман барои охраникон пул медодам, қати охраникон мерафтам. Охраната чанд сум медодӣ? 1.5 сум? Не, 18 сум, 20 сум медодам шон. Ҳар се чанд? О. 20 сум ё 20 сум ҳар сешта? 20 сомони ҳар рӯз. Як рӯз то чанд соата суруд мехондӣ дуруни бозор? Да як рӯз? Да. 7, 8. 7-8 дона суруд? О. Чӣ хеле одамои ҷамъ мекунед ягон ҷо барои ки суруд хонед? Ака, мерафтум, медонистам яке ҳар рӯз якшанбе мебиём. Баъд ҳамон точка доштум соати 11. Чек медодӣ бозорда? Не, не, ами просто мерафтум, мехондум. Куҷои бозор махсус одам бисёр ҷамъ мешуд? Куҷо буд? Раиси бозор, раиси бозор. Нонбозор. Не, раис бозор қати ягон бурихат додагирифт шидаг нестӣ? Раиси бозорро намешиносӣ, як рӯз хонда сардум, як мардак омад, гуфт ки ҳамон худо куш кам тараф хасток, дастараш шилоба гирдаку, як галастуча омад, инхел кард. Аку гуфт қадим дуроза гирда, инхел нигоҳ кард, ман дар тори халтааш истадим, гуфт ки э бача. Саҳна дар кан тори халто. Ҳамин хел зир карда ки раҳо маҳкама. Шаш каса халт. Баъд баъд як ҳофиза хонда иста будем. Короче, хича чун чизи ҳамо хиши ҳамо ҳофиз гирифт. Чизе гуфт, ҳамон гапҳоро бугӯ. Байди мардака ҳаром накунед, ти су. Ман гуфтам чӣ кор дорӣ? Дурӯғ нагӯ, хеле писак нестӣ. Гуфтам. Дурӯғ нагӯ, ту навозӣ хеле зур шуда, ту чунин хеле зур набудӣ. Баъд гуфтам ки як бор дига дар ҳамин бозор мебинамат ки баъд нигоҳ кун чӣ кор мекунӣ. Мақсад гуфт ки биё точка бигир, чек биспор. Ҳо, ҳо, гуфт ки точка бигир, баъд бихон. Баъд айвору сета охрана гирифтум омадам баъд. Ай, хай, дурӯғ гуфтеса барномаро пук шумо. Аббоси ревади қати? Биёрен ман қатиш гап мезанам. Хай, давай. Биёренш ман қатиш гап мезанам. Не, ман рӯз ютуб намепартом. Хай. Бупартен, бупартен, вай барои кунем. Аббос Не, Аббос мужики зура. Ака Аббос зинда бошӣ, не Абдурозиқ мо ай пишти ту хеле фаҳм мондем. Ака Аббос дига дурӯғгӯитона бас Не, кунем. дурӯғ нагуфта. О, ба худо. Ба худо дурӯғгӯитона бас кунем. Ҳамкорӣ доштем, дуэт мехондем. Ака Аббос. Одам, одам, ҳеҷ вақт. Гӯш кун ака. Ҳеҷ вақт медонӣ? Ай бахшиш. Вақте ки чизе ки пештар буд, ай ҳеҷ вақт бояд шарм надошт. Тамом. Ганаку гӯш.